Салом гул духтаракои хушрӯ, салом бонувони ҳунарманд, духтарои хушрӯ, киртаи пеш турдор бози ман медузум. Рости гап ай ҳами заказ овардан намехоҳад ки дар қаваташ ягон чӣ боша. Барои ҳамин иҷа 6 қават айна. Ду қавати болоша клеи қатӣ часпондум ҳарҷо. Ман хе даҳани киртара кашидам отдельно. Банша ҳозир утюг мекунам, ин тарафша не. Ай боло манами дарзим туғри монда, дарзи якмин майдатар буд. Ман туғриш кардем, ба ин медузум ва аввело бо ҳами флизелина канда мепартам, барои гардан камтар мустаҳкам шавад, духтани ҳами гардиши даҳани кирта хато нашавад. Барои дар дарунаш ҳичи мондан дар кор набуда, ҳами хел гуфтанд. Барои аҳли гурӯҳ кокеткара пешакша даҳани киртара тайёр кардам. Духтаро савол метиҳанд ки барои чи риштаи сафедқатӣ, рости гап падқадияши ришта наёфтем. Ҳозираш даҳани хе духтем ки айдаран ҳамаи флизелиноро кандам. Болоида гарданашда муҳра мебиёя. Мақсад болошда украшения дора. Агар ҳами ришта намоён шава, риштара меканем. Агар ки намоён нашава, барои мустаҳкам истоданаш ҳам хел бояд беста даҳани кирта. Ай болош агар муҳра бичина, мумкин ки ҳами риштаи сафед натова. Мана вале бисёри духтаро савол метиҳанд ки чӣ ба риштаи сафедқатӣ. Баъд ҳама ҷоша нами 6 қавата як хел ҷошда тарафи дурда, ман хе дурда клейка монда амира часпондум. Ана ки расчётира мегирем чанд сантиметр бояд дарозиш бошаву кушодиш бошаву, дар пешаки кирта мечаспонем. Бояд камакак поёнаш пол камакак слегка полукружочек боша. Бисёри бад не духтаро. Духтарои аҳли гурӯҳ пора карданша нигоҳ кунем, гӯш кунем бо диққат. Клиенти мора манами баландии тур бояд 20 сантиметр тайёриш бояд биёяд. Ман ҳозир инҷода 22 сантиметр мондагим, кушодишори зиёд мондагим. Оли китфорам бридагӣ нестам духтаро. Аҳамият додастен. Анами рости анамҷа бояд 14 биёяд. Ҳозиражда ман ҳамия ҳозир мебирмам хел кушодиша аҳамҷа то ҳамҷара 22 мондум ҳозиражда. Ман киртада як бурига дар болои материал монда чен мекунам, зиёдтиёша бироварда расчёти анамҷа бояд 14 боша. Оли сари китфа ман хе бридагӣ нестем. Ман хе сари китфа нами ҳозир хе сари китфа камакак поён мебирем. Баъди бридан анамҷара 16 монда 1 сантиметрш айҷа духта медора, 1 сантиметрш айҷа мешава ровна 14 сантиметр бояд пеши остин биёяд. Чересчур ман хе гирди бадам намешава, баъд рости бадам намебиремша духтаро. Духтаракои хушрӯ нигоҳ кунед, пораш намехе омад. Инаҷа диде хат кашидаги оли расчёти китфи мо 6 ай ҳамҷа то ҳамҷара можа китфа задам худи 16 сантиметр шид. То ҳамҷара 16 сантиметр расчёт моро гирифтан дар кора ки туғри биёяд. Ровна 16 сантиметр. Неки кушода дидем оли зиёд пора кардагим. Байна хе ёфтагӣ ҳозир ҳами чанд сантиметри кушодиш ҳастай пешаки киртара монда. Аввал зиёдтиша мебирорем. Агар пешакӣ бироварда бошен, хай набироварда бошен, метавонен чени ҳами аввал болоша бидӯзена, баъд айлави доман бубирорен зиёдтиша. Чени қади пиштакаш кунен. Баъд боқӣ мондаша духтаро таи каш қатӣ ман хе мебирорем. Зиёдтиёи ира қатӣ таи каш ман хе мебирорем. Ана ки нигоҳ кунед қадша чӣ хеле мебирем духтаро. Байни иҷара ки ёфтен, байни материалтона меёвен қада ки ёфтен ровна 2 сантиметр мондагим. Балки қичқири бад неста, ровна 2 сантиметр мондагим. Ай ҳами мобайн чен кардагим то куҷора, то ҳамҷара бояд ман хе бибирам. Истиш боқӣ мондаш вақте ки таи каша ки биридам қатӣ таи кашаш мерава як чен. Сразу ҳозир намебирам, барои калон шиданаш мумкин ай. Баъд вақте ки ман ира часпондум ба якҷоя меркаша мегирам. Инам хе мақсади гап ки анамҷа расчёти анамҷа бояд расчёти амҷа бояд бошад пешактон. Ҳозир ман хе 2 сантиметр бирида то анамҷара хат кашидагим. Ман хе чен кардем то ҳамҷа. Ман хе 2 сантиметр ним гирдак мебирам. Дарои аҳли гурӯҳ манам хе бояд тайёр шава. Яшама строчка назадам. Ай сабаби проблемаи риштаи падқадияшӣ надорам. Ана тайёрш бояд анам хе биёяд. Ана ки ҳарча болои ҳамонда пораш мекунем. Духтарои аҳли гурӯҳ манам хе дар болои пиштак ҳарча хов мекунем. Болонгиша ровна 1 сантиметр лишни поён фуровардем барои пеши бар боло нарава. Рости гап ҳами грудь
чанд намуд мешава, мисол боло, поён, бараки. Ози ҳами клиентимоа мисол грудёш майда и камтар болотар. Барои қама кашидам пешаки ҳоз шумо да мефаҳмон куҷоша чӣ хеле кашидагим. Духтаро болои ҳамам хемондем, чӣ хеле ки гуфтам 1 сантиметр поён фуромадем. Даҳани гардана ман хел мебурам, ровна ҳамҷада камтар ҷо мемонам. Барои ки аймҷа и бояд гардиш хира. Нук ба нук мондан дар кор нестай. Мана хат кашидам, ровна 3,5 сантиметр поён фуромадем. Манам хел мекашем. Ана ҳами нуги ҳамиҷа сар карда то анамиҷа ровна 17 сантиметр мондам. Барои тай кашиш тайёриш бояд 23 биёя. Рости ҳамира як хатча кашидем, 4 кунҷа шид. Дарни ҳамира полу круг кашидем. Круги калонам накашем духтаро, тай каша пешаки мақсад калон набурен ки ман хе агар бо поёни бад бурен майда мекунем. Ай барши не ки остинтона вақте ки часпмоде қаттитон боло мерава. Ана баъд духтаро гӯш кунем, бо диққат давом ша. Вақте ки мо тай кашидем чен кунен ҳатман, слишкам калон набоша. Ана обхват груди ай рости сина бояд биёя. Баландии синаша меёбен, мана баландиш и кушодиш. Ай поёни остин мана дидед зиёдтиё қати мондагия. Ай мо бояд то анамиҷара биёя. Ман ҳозирашда зиёдтӣ мондум. Гуфта намешава, бисёр вақт хато хӯрда намумкина. Любой кас хатогӣ дора. Барои ҳамин қад духтаро лишни мондагиём. Асос тайёрш то анамиҷара биёя. 5 сантиметр поён фуромада хати манамиҷа ки ҳозиде аломати ҷамъай. Мо байни баландии синара ёфтагемо, анамиҷа кушодиша ёфтагем би ҳаваяй. Ҳамиҷа монда манам хе хат 5 сантиметр монда хат кашидам. Анами витичка слишкам поён наёя. Старайся кунем ки ай таги кашиш биё роста как. Барои ки фаҳмондум то накуд хатаро мешава ки груд ҳар хел мешава. Баъд мана и складкадор мебиёяд, дута складка. Витичко складкадор. Мо барои чи манамҷара нақа ҷо мондагием, баъд и сар меша. Косачае ки пеши бар косача манам хел шумо ай поёни анаму груд поёнша чен мекунед чанде ки боша. Ай мо 31 омадагиай. Ай 31 то манамҷара ма 16 сантиметр гирифтам. Анаи хати миёнай. Дидена хати миён. И хате ки поёни косачаи груд мо чен кардем ҳавай. Иам ҳамин хел 10 сантиметри мондем. Аломати манам хел нигоҳ кунед, аломати ҷамъ шид. 16 сантиметр хатша кашидем. Ровна 1 сантиметр и тараф, 1 сантиметр и тараф. Мана мо байнш хат мо бояд як хати рост, анами дарзо хати бояд будузем. Ана и хат сар карда байншонда 4 сантиметр мондум. Баъд бо ай 4 сантиметр и тараф 1, и тараф 1 бо дигари витичкама кашидам. Витичкаи мо чӣ фарқия дора? И витичкамо 16, и витичкамо 14. Мана хел мебиёя. Хел рост неё, мана хел мебиёя. Бояд витичка фарқият куна. Мани хати миёнай духтаро. Мана вақте ки оли ма витичкома тайёр кардам, баъд бо ай тарафи бакавой туғри мекунам. Ана ки духтаро хушрӯ шумо бояд анами витичкора ишане. Манами витичкора метонен ай тарафи чапа, анами витичкора чӣ хеле ки кашидем бояд ҳами намуд кашида тайёр кардантон дар кора. Ай пуштам анами витичка бояд биёя. Ай пеш кунем, ай пешне безеб мебиёя. Дарои аҳли гурӯҳ наи тарафи спинкашай рости гап иҷара витичкаша ма ранги ай боло камтар гирифтам. Баъд ҳамо 1 сантиметр мондагия духтам. Ану хе склад кашид. Ай тараф манам хе мешава. барои ки ҷай мо ҳозир агар хеле кушода монем пушта мисол ҷои груд боша, иҷа ҷои хулигиш пур мешид. Но пушташ дам ранги пештоб тарафи биёдираш танг наё гуфтам, пуштам ам хе складка кардем. Не ки ай боло складкоша бори гирифтему, баъд дар поён омада хеле нукшда борик набуромадему, ҳамин ҷошонда сах кардем. Духтаро и ай тарафи пешина ина витичкаи тай кашиш ба болои синаш, ина витичко ҳардаш. Ҳарча тарафи дрон манам хе монда утикадагием. Ай тарафи пеш ана хе мебиёя. Ҳозир ма да маникенира туғри мекунма. Ана баъд духтаро тамом аллакай гарлавинаша часпонем, бағруша часпонда остиншам часпоне меша. Самое главное ми витичко буд. Витичкора ма шумода духтаро нишон додам. Духтарои аҳли гурӯҳ, ҳозир ма дар маникенан хе булавка зада барои шумода нишон дидем ки витичко бояд чӣ хел биёя. Чӣ хеле ки мо гуфтем груд ҳар намуд меша, ай клиенти мо камакак болотаракай. Манам хе туғри меғалта.
ман хе складкош поён как раз ҷои биёдириш духтаро олиёра бо хушвак утюг мекунем. Ман хе складка қати туғри мешава. Мана вытичкаи бари сина и дута вытичка. Рости миён бояд майда танг шуда иста. Духтаро наи спинкашай ина вытичкош. Ай боло гуфтум ку ранги вытичка гирифтем. Поёнжда омада манам хиштем. Мана манекин чӣ хубӣ дора ки бо мепӯшонӣ мефаҳмем. Манам ҷара камакай гавзи бояд ман чиқиртарак бигирам вытичкам туғри мешава. Дига ҳамаш туғрия миёнаш туғри манам вытичкош манам хе складка мебия мана складкош. Ана ки духтаро вытичкаи болора туғри мекунему киртара сабират мекунем. Ана духтарои хушо чӣ қиле ки гуфтум ман нишон додум ҳамаи вытичкора остиншро сига ба мо бабочка омад. Ма духтум тайёр кардам шогирд хидиш кирташа украшения кардай манам хел. Мақсади гап ки вытичкора нишон додам духтаро духташ ҳамун духте ки чӣ хел ки ҳар вақт нишонтон медодум ҳавай.